салом алейкум аз шайли вакан мардуми шариф Тоҷикистон. Як ҳафта пеш Муҳиддин Кабирӣ дар як эфир мебурам мегӯяд ки дар байни 9 соле ки мо аз ватан берун зидди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бароя бурдесем, барои чӣ имрӯз ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон моро оппозитсия ҳисоб намекунад? Якумаш Муҳиддини Кабирӣ, шумо оппозитсия нестед, шумо террористед, шумо хоини миллат ҳастед. Нахо оппозитсия даҳҳо ҳазор мардуми оддиро пишти панҷара барам ва даҳҳо ҳазор мардуми ғариби Тоҷика депортатсия кунам дар байни 2 сол. Муҳиддини Кабирӣ, ман просто так шуморо ба ном мухолиф гуфтагӣ нестам. Дар байни 2 соле ки ман зидди шумо бароя хуб бурдам ба ном мухолифои тоҷик, ай даҳани шумо фақат як суханро мегӯяд: ҳукумат зинокор аст. Имрӯз мо дидем, шинавидем ки буда зинокор? Муҳиддини Кабирӣ. барои қазияи хоҳари Лайло, фарзанди зинокорот, чӣ кор кард дар рӯзи рӯшон? хоҳари Лайло 3 бор пештар рафтагӣ аст. имрӯз мо намедонем дар ҷои хоҳари Лайло. ба фикрам зинда нест, барои ки як бандит ҳастӣ. 2 сол пеш фарзанди ту Муҳиддини Кабирӣ мана занг занги угрожат кардаги аст ки агар як бори дига падари мара Кабирӣ Криса мегӯй, ман туро мепаронам ва зану фарзанди туро калаш аз танаш ҷудо мекунем, дар шабакаҳои иҷтимоӣ нишон медем. Муҳиддини Кабирӣ, ба ҳар як сухан ман ҷавоб медам. барои қазияи хоҳари Лайло чаро намебуред гап занӣ? Муҳиддини Кабирӣ, дар дисти хоҳари Лайло записе ҳаст ки пештар рафтагӣ аст, микрофон мондагӣ дар пешаш, дуронагӣ гуфтагие тура ва ту угрожат кардагӣ. агар зидди оилаи ман як чӣ мегӯй, ту просто нобуд мешавӣ. имрӯз хоҳари Лайло нобудай. Муҳиддини Кабирӣ, чаро намебуред гап занӣ агар ту оппозитсия бошӣ? вод мардуми шариф Тоҷикистон, барои чӣ ман ёра ба ном мухолифшон мегӯям? шумо тӯҳмат карда метавонед. дар байни 2 сол мо дидем дар шабакаҳои иҷтимоӣ шумо дар дахл доред группаи бисёри экстремистҳо. муовини ҳукумат Мамадибой Садриддин тамоми зани Тоҷика тӯҳмат кард, гапое ки мезанад дар ягон ҷо рост намеяд. Муҳиддини Кабирӣ, барои қазияи хоҳари Лайло бояд ту бубуред гап занӣ. мо бисёр саволот дорем. мо бояд прямой эфир бубурем агар ту оппозитсия бошӣ. ту як трус одам ҳастӣ. Муҳиддини Кабирӣ, бар ҳар як сухантон рӯзеш мешавад ҷавоб медиҳед пеши миллат. ман шуморо гарантитон медиҳам ба ном мухолифои тоҷик. Хорошо?